чанд вақт ки ту беморӣ рагӣ? ман мошинма фурӯхтум, соатома фурӯхтум. $60,000. бале. И чанд сум места али? $700. шлопки? бале, як пар шлопка. амада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. яъне ки чӣ хеле аз мавзӯи номи видео фаҳмидем. имрӯз гап мезанем дар бораи Али Банат, дар бораи одамон бештар бародаро хоҳиш кардагӣ буданд. яъне ки мо имрӯз гап мезанем ки Али Банат кияй, чӣ корай ва чӣ кард. ва вақте ки шинавид ин миллионер буд бародаро, миллионер вақте ки шинавид ки мембра чӣ кор кард ва пеш аз маргаш чӣ советҳо дод. бисёриҳо мепурсанд ки бародар советҳои миллионерро гап зад. дар ин видео бародаро тамошо мекунед шумо совети миллионера ки дар охири ҳаёташ, дар қариби мурданаш фаҳмид ки смисли асосии ҳаёт дар чие, асосии бойгарӣ чие. яъне ки шумо совети миллионереро тамошо мекунед ки ҳам аз тарафи дунявӣ маълумот дорад, ҳам аз тарафи охират ва плюс минус карда ҳама корҳои дунявиро қадди охират як хулосаи аниқда баромад ва чӣ советҳо дод, чӣ коро кард пеш аз маргаш. ҳамаира дар ин видео хоҳед дид. ва пеш аз видеоро тамошо кардан бародаро мухлисои ҷанговару бузингаро гуфтанем ки касе ки мехоҳад дар бурди ҷанговару бузингаро сум кор кунад, басиқал ки дар комментария буда бидгарен регистратсия кунед ва дар ҷанговари дӯстдоштаихтон сум кор кунед. фаромӯш накунед истифода бурдани промокода ки ба шумо имконият метаҳад, промокод ки дар вақти қолин регистратсия кардантон дар депозити аввал то $6500 бонус ба даст биёрен в зависимости аз суми мондагитон. ссилка промокод дар комментария закрепиш дега. дӯсто бисёриҳо намефаҳманд қадри чизера. и ман дар назар надорам қадри бойгарӣ ё ки ягон чизи дигара, қадри любое чиза қадрашам мефаҳманд, ценностшам мефаҳманд, қиматашам мефаҳманд танҳо дар лаҳзае ки дар корад, дар лаҳзае ки другого выхода уже нету. мисол мегирем, одам вақте ки дар ягон мушкилӣ мезанад баъд қадри одаме ки кӯмакш мекард медонад, ё ин ки аз падару модараш дур мешавад баъд қадри падару модарам медонад, ё ин ки аз фарзандош дур мешавад баъд қадрашонам медонад, ё ки ягон аъзои оилашон дунёро тарк мекунад баъд қадрашам медонад ки мақсад дар зиндагиши хеле хел кардам, ина мурдак хеле кошки намекардам. мақсад ҳамаи ҳамёро вақте ки дора қадрашон намедонад. аз ҳама да чизи бақуввати дар сравнени ҳама хел чизо и ҳаёт ай, и саломатӣ ай. тасаввур кунед шумо одамеро ки миллионер буд, вақте ки фаҳмид мембра чӣ кор кард. и хеле муҳим ай бародаро, совет, тавсияву чизҳое ки одам мегӯяд. видеоро то охирша тамошо кунед ва албатта ки баъд тамошо кардан ба дӯстотон падилитса кунед. марди ҷавон ба дунё омадагӣ ва бузург шудагӣ дар Сидней, Австралия. ин ҷавон бизнесмен мешавад ва хеле ҳам дар бизнес муваффақ мешавад. дорандаи ду ширкати калоне буд ки обороти солонашон зиёда аз $40 миллион буд. Али Банат аз дигар бойҳо ягон камӣ надошт. мисли ӯ ҳам соатҳои қимат, либосҳои қимат, мошинои қимат мегашт. дар вақте ки ҷавони миллионер кайфу сафо карда аз ҳама дороиҳои дунявӣ истифода бурда истироҳат карда мегашт, як рӯз хеле ҳам дарди сахт дар тамоми организмаш ҳис мекунад ва фикр мекунад ки просто зуком шуда. чӣ хеле дар вақти зуком шудан тана дард мекунад, ҳис мекард ки ҳамаи устухонои баданаш таги ягон преста ҷиқидестанд ва ӯ чанд рӯз дар хона хоб меравад. фикр мекунад ки хай мегзара, не намегзара. дард гоҳ вақт паст мешид, гоҳ вақт сахт мешид. вақте ки мебинад ки ҳеҷ кор карда намешавад ва беморхона меравад ба умеди ки ягон хабари хубуш метану соз мешавад, баъдан бо ба кори дунявии худаш давом метаҳад. не ки насибу тақдир нақшаҳои дигар доштанд. аденоидни кистоз карсиома 4 дараҷа мешнавад аз духтур ва дар ҷош шах мешавад. бале ӯ намедонист ки и чӣ намуд беморӣ ай, не ки номаш ӯ да шаҳодат медод ки ягон бемории вазнин ай. ва ӯ аз духтур мепурса ки духтур оддӣ карда фаҳмонен ки и чӣ беморӣ ай. духтур мефаҳмонаш ки опухоли бад дар охирон дараҷа ай. духтур оё мешавад ки ира лечение кунем? ба овози ларзида Али Банат аз духтур мепурсад. мутаассифона ҳаёти шумо камтар аз 7 моҳ мондагӣ ай, мега духтур. баъди суханҳоро шунавидан ҳаёти Али Банат куллан тағйир меёбад. ҳам тарс, ҳам раҳгумзадагӣ, ҳам надонистан ки чӣ кор бояд кунад, зиқ аз беморхона ба хона раҳкӣ мешавад. дар раҳ ҳар гуна фикрро дар сари ӯ мезад ки чӣ кор бояд кунад. ин қадар нақшаҳо дар оянда дошт, ҳамаи чӣ мешавад ва рафиқош занг мезанад ба умеди ки ягон духтуреро биёванд ки ин кора лечение карда шавад.
ӯ духтури хуб меёванд, не ки духтури ёфтагишон илоҷи даво не. Хабаре мета ки аз хабари духтури аввалина дабо бадтар буд. Рак успет кардагие ки ба тамоми аъзои бадан метастаза ҳуй буда. ин маънои ӯро дорад ки ягон кор карда намешавад. Аллакай хеле дер штегие. Али хеле ҳамзиқ мешавад. чӣ нақшаҳое ки ӯ дар оянда дошт барбод мераванд. чӣ чизе ки ӯ мехост, дар бораи чӣ чизе ки ӯ орзу мекард дар як лаҳза нобуд шиданд. Барои Али минбаъд ягон чӣ арзиш надошт. чӣ қадар муддат аст ки ту беморӣ? Аллакай 4 моҳ. Дар ин лаҳза дар сари Али ҳама хел фикрҳо мезананд, мисли як марди хиратманд бурӣ. Пас баъди чӣ аз ҳамада арзиши баланд дорад дар ин лаҳза? Хушбахтона Али одами верующӣ буд, яъне ки Худоро мешинохтак ва ҳамин ба ӯ имконият дод ки бемориро хуб пешвоз бигирад. Дар ҳолате ки шумо хабардор мешин ки беморен, чизе ки аз ҳамада охирон мехоҳен сарфаш кунен ин вақт аст. Ҳамин хел мо бояд тамоми ҳаёт зиндагӣ кунем, мега Али Банат. Бале бародаро, беҳтарин чизе ки мо цинид намекунем, қадраш намекунем, яке аз беҳтарин чизо яъне ки и вақт аст, барое ки и чизе аст ки бар намегарда. Мо як хатогӣ дорем ки имрӯз нашид, пага мешава. Рӯзи Худованд бисёрай. Якта пага охӣ бо мешава, бо вақт ай пешай. Бародаро, вақт ай пеш нестай. Вақт ақибай, перепутат накунед. Ҳаёт плюс намешава. Мисол ту имрӯз 25 солаи, пага 26 сола, пага 27 сола не. Ҳаёт да плюс намешава. ҳаёт да минус мешава. Ҳар як денраждене ки ту қайд мекунӣ, минус ка аз солати як умрира. Арзиш надоштани бойгарии дунявира ӯ дар ҳамон лаҳзае мефаҳмад ки иштирок мекунад дар ҷанозаи яке аз дӯстош ва ӯ ҳам аз бемории рак мемра. Вақте ки ман дар ҷаноза будам, ман дар худам як чиза фикр кардам ки вақте ки ту мемрӣ, танҳо мемрӣ ва ягон кас дар оҷа дар бари ту нест. На падар, на модар, на бародару хоҳар. Ягон чиз ба ғайр аз корҳову рафторое ки дар дунё кардагӣ. Ман мошинма фурӯхтам, соатома фурӯхтам, ҳатто аз либосом озод шидам. Вақте ки ба дигар давлат сафар доштам, либосома ҳамроҳ гирифтам ва ба дигарҳо тақсим кардам. Ман хостам ҳаракат кунам ки дар ин дунё без ҳичи зиндагӣ кунам. Ҷавоҳирот, чизои қиматбаҳо, соат, мошин ва ҳатто ҳарду бизнесоша Али Банат ба як хулосае меояд ки бифурӯша ва суми ҳамаира хайр мекунад. Ҳама рафиқоша огоҳӣ мекунад дар ин бора ва ӯ албатта ки ҳамаира хуб тақсим мекунанд, хуб распределит мекунанд ки чӣ кор бояд кард ва ҳамара фурӯхтанда ёрдам метавонад. Али дар вақти ира дидан ту чӣ ҳис мекунӣ? Айни замон ин чизе нестае ки ман мехоҳам вақтма барош сарф кунам. Чӣ ҳис мекунад одамизод вақте ки мешнавад ки ӯ беморае ё ин ки вақте мешнавад ки хеле ҳам вақт кам барои мондагие? Ба Аллоҳ қасам мехӯрам ки ин хел чизо аз ҳама охирон чизое ҳастае ки одамо мумкине ки барошон фикр кунанд. Дар ин вақт ин чиз барои ту қадр надорад ва ҳамин гуна мо ҳар рӯз бояд ки зиндагӣ кунем ва ман тамоми ҳаёти худма тағйир додам то ки одамода кӯмак кунам. Корҳои хайриявӣ, хурсанд кардани одамои камбизоат ба ӯ як мотиватсия мета, як рӯҳ мета ки боз ҳам проектҳои хайриявӣ калонтар кунад то сохтумони мактабу масҷидҳо дар кишварҳои Африко. Дар як лаҳза дар сари Али фикр меояд ки ин беморӣ барои ӯ як сабаб шид ки ӯ истинаи ҳаёта бифаҳмад ва айни замон барои хубии ҷомеа зиндагӣ мекунад. Рак чашми тура ҳуй кард дар ҳамаи чизи ҳаёт, ҳатто барои тӯҳфаҳои хурдӣ ба мисли нафас кашидан дар ҳавои тоза. Али Банат проекти худша аснавад мекунад барои кӯмак кардани эҳтиёҷмандо, яъне ки проекти хайриявӣ бо номи мусулмонои тамоми ҷаҳон ва кори хайриявӣ худша бозам калону калонтар кардан мегирад. Параллелна бо проекти хайрия ӯ муолиҷа кардан мегирад ва хушбахтона ба ҷои 7 моҳ 3 сол зиндагӣ мекунад ва як организатсияи калони хайрия метавонад ки букшояд. Пеш аз маргаш Али Банат як интервю сабт кардагия. Интервю хеле ҳам дарозе. Агар ки шумо бихоҳед, ман отдельни видео мекунам дар бораи интервю. Агар кӯтоҳ карда гап занем, основной мотиви интервюш ҳам ин ки ӯ мегӯяд ки шарт нест шумо ҳамон вақти хуб шен ки дарак биёвен аз ягон бемории вазнин. ӯ ҳамаро даъват мекунад ки худи ҳозир тағйир биёбен, на ин ки вақте медонен ки умртон кам мондагие. Ва ӯ мегӯяд қадри ҳар як чиза бидонен. ҳар як чизҳое ки ба назари аввал чизи ночиз метавонанд, ба мисли аз ҷо хестан ва то ҳамома рафтана. Ҳамаи чизҳоро ман оҳиста оҳиста
то марг ма аз даст додан гирифтам. Ман ҳатто аз як ҷо ба як ҷои дига хеста рафта наметонистам дар охир. Ғам нахӯрен мега Али Банат. Бо таъби хуб, бо таъби хуш ҳама мушкилиҳои зиндагиро шумо метавонед ки бартараф кунед ва дар ҳама кор муваффақ шед. Вақте ки ӯ ба бемории рак гирифтор мешава, ӯ издаватса намекунад, даст боло намекунад ва ҳамин хел совет метавонад одамон дад ки барои халқ хизмат кунед ва фикр кунед ки баъди шумо дар ҷаҳон чӣ мемонад. Ва хос ба ҳамагон бифаҳмонад ки мо дар ин дунё муваққатием, времением. ҳамон лаҳзаи ӯ қадри ҳаёта фаҳмид, ҳамон лаҳзаи ӯ чизҳое ки пеш аҳамият намедод қадрашро нафаҳмид ки вақте ки духтур боқимондаи ҳаёти ӯро 7 моҳ гуфт. Дар ин лаҳза и ҳамон хеле зиндагӣ мекунад ки ягон вақт и хеле зиндагӣ намекард, яъне ки озод, ягон ҳаракатҳои бемаънию ноҷо намекард. ҳар як ҳаракати ӯ мекард, ҳар як коре ки ӯ мекард решаи хеле ҳам чиқру маҳкам дошт дар қаъри дили ӯ. ӯ ҳамаи корро сидқан мекард, минбаъд худша фиреб намекард, барои чӣ хотир ки ягон маъно надошт. ҳама одам ин корро кардан наметавонад, яъне ки барои маргаш тайёрӣ дида наметавонад, яъне ки намедонад ки кай мемирад. Ай одам барои маргаш, барои рафтанаш аз ин дунё тайёрӣ медид ва пеш аз рафтанаш чанд қадаре ки тонист хост ва тавонист карда ҳаёти одаморо заррае ҳам боша осон гардонид. одамое ки ниёз доштанд. Проекти хайриявӣ ӯ ба ғарз аз сумое ки худаш вложит кардагӣ буд, $2 миллион дига аз одамои берна ҷалб кард ва ин проект бародаро то ҳолро давом дорад. ҳамаи пулҳои ин проекти хайриявӣ дар байни якчанд проект тақсим шудагист. ба мисли сохтумони зиёда аз 200 хона, сохтумони масҷидҳо, мағозаҳо, ятимхонаҳо ва беморхонаҳо дар кишварҳои Африка. Инам хел дастойна охирон лаҳзаҳои ҳаёти худша гузаронд Али Банат ва шумо ҳам розишем бародаро дар ин ки ин дунёи временира дастойнатар кард ва ман умедворам ки советҳое ки ӯ дод барои бисёриҳо дар кора, бисёриҳоро фикрошона тағйир додагист дар ҳаёт. бале ин маънои ӯро надорад бародаро ки мо пула қадр накунем, мо кор накунем барои кор кардан, мо стремитса накунем барои ба даст овардани ягон пулу молу барои беҳбудии зиндагимон. Як чизро фаромӯш накунем бародаро ки ҳамин қадар одаморо ин ёрдам дод, ҳамаи ҳамеро ба ёрдами пул кард. Бале пул имконият метаҳад ки фарзандои ту бемор нашава. Мисол бемор мешава, шифора худованд метаҳад, но барои харидани дорувош, барои дигар чизош албатта ки пул лозим мешавад. Ту наметавонӣ ки фарзандат гишна монад, ту ҳам ки гишна бишинӣ, ҳаётат бигзара. Албатта дунёи имрӯзаи мо ҳаёти физически, мисол ҳаёти рӯҳӣ дига хеле, ҳаёти физически талабот дорад ба худаш ва талаботи ҳар якиро ҳал карда мешавад ба сум, ба мол. Но фақат фарқ кардан дар кора як чиза ки танҳо пулу мол решат намекунад дар дунё. Но дар ҷа як чиза фаҳмидан дар корае ки як тонки моментае ки ҳамаи ҳамин корҳои мо кардаистем времение. Аз ҳамин хотир мо бояд танҳо дар бораи пул фикр накунем, яъне ки аз пул мо бояд даст накашем, аз корпартои коргрезӣ накунем ё дар корам, но фақат фикри худта дар ҳамин барои кор фақат фикр, барои пул фақат фикр кардан ин смисли ҳаёта гум мекунад. шумо тасаввур кунед ки агар дар як ҷои маҳкама монантон, ҷои маҳкама не хай набигем, як таҳҷое ки 5 гектар диаметр дорад, дар ҳамон ҷа шумо дар як конт тилло бутан, пултон бутан, ҳамин қадар пуле ки ҳамаи кора карда метавонед, дар ҳамон дуру магазин, дар ҳамон дуру мошин, дар ҳамон дуру ҳамаи чиз. Но шумо возможности аз ҳамон территорияи 5 гектар берун рафта натонед. Розишен ки ин пулу моле ки шумо дар оҷа дорен смислша гум мекунад. То есть ки ма сундорум, ма дар иҷа боем, но ай территорияи 5 гектар буромада наметавонам. То есть ки просто доштани пул бойгарӣ маъноша гум мекунад. В чом смисл тогда бойгарита? Ана ҳамин хел бародаро, мо 5 гектар гуфтам барои чӣ хотире ки бисёр одамо тасаввур карда бутонанд. А ҳамин дунё бародаро худашку реально ҳич яй ба вселенӣ муқоиса куненша, ай космос бубурой бини яки майда ак метавон. Барои ҳамон здраво мислид кунен бародаро, ақли солим қад фикр кунен. ва дар охир гуфтанем ки касе ки мехоҳад ба Южни Корея, Литва ва Полша брава, бародаро дар оҷа оилико хеле ҳам хубанд, яъне ки пасравнени Россия якчанд маротиба зиёданд ва аз он тараф приглашение ҳастае ки и ҳамавақт нестае бародаро, ҳозир имконият дорем. Номерои WhatsApp ки дар болои экран ҳастае, алоқа кунен. Шуморо дар оҷа приглашение бародаро, ҷои хоб, ҷои кор, ҳамаша одамое ки аз он тараф даъват кардаистанд таъмин мекунанд. Ва ҳамин номерои WhatsApp ки дар болои экран мебинед, ҳамаша ба шумо мефаҳмонанд барои тайёр кардани документация ва дига коро. Албатта ки
мефаҳмонанд чӣ хел тайёр кунен, чӣ хел бигирен, ҳамаша ёрдам метавонанд. Бародари тоҷиканд. Видеои пешинаи канала бародаро тамошо карданашро фаромӯш накунед. Дар канали нави ман будуроед подписатсия кунед. Дар онҷо ҳам беҳтарин видео мебурояд. Ссилкаи канал ҷойда як кружок мебурояд. Ин ҳамаи бародаро будуроед подписатсия кунед. Видеояро интизор бошед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.